خب дар идомаи намоиш, дар идомаи имрӯзи дарс мо мехостем ба шумо оиди як функсияи аҷиби Word нақл карда бошем, ки яъне шумо мехоҳед ягон аломатро навор карда бошед, лекин ин аломат дар клавиатура нест. Инак бо чӣ гуна роҳ метавонем аломатҳои дар клавиатура набударо ба компютер гузаронем ё худ символҳои дар клавиатура набуда. Барои ин Word-ро мекушоем, яъне метавонем тариқи ярлики сохтаҳамон ё ин ки ана аз инҷо Word-ро кушоем, ё худ метавонем тариқи пуск программы ва аз инҷо метавонем барномаи Word-ро дарёфт намоем, онро фаъол кунем ва чун барнома кушода шуд, интихоб мекунем нови документ. Чун ҳар вақта инак ба гӯем кори нав шурӯъ кардем. Акнун мо бояд ёбем он аломатҳо ё худ символҳое ки дар клавиатура вуҷуд надорад. Барои ин мегузарем ба менюи вставка ва дар охири менюи вставка мо мебинем пункти символ. Онро боз мекунем, яъне мекушоем. Хуб, ана инҷо мебинем якчанд символҳое ки мо онҳоро аз онҳо шояд истифода бурда будем ё ин ки шояд худи барнома онҳоро дар инҷо нигоҳ медорад. Ба мо лозим другие символы. Инҷо ворид мешавем бо кнопкаи чап ва чун ба инҷо ворид мешавем, ана ин майдон нигоҳ мекунем, ки инҷо хеле символҳои гуногун ё аломатҳои гуногун моро интизор аст. Метавонем интихоб кунем шрифти символ. Ин барои символҳои гуногун албатта хуб аст. Метавонем аз инҷо интихоб кунем обычный текст, он гӯем аломатҳое ки барои матн лозим инҷо ёфта мумкин. Барои мисол метавонед, агар шумо клавиатури тоҷики то ҳол рост накарда бошед, метавонед тариқаи паузуноканда поин биёед ё ин ки тариқаи стрелка ба поён фуроед. Чун инҷо мебинед аломатҳои яъне рамзҳои арабӣ низ вуҷуд дорад, форсӣ, римӣ, арманӣ, албатта якчанд символҳои бисёр инҷо вуҷуд дорад ва аз инҷо мо метавонем барои мисол ёбем он символҳое ки ба мо лозим. Агар клавиатуратон набошад, метавонед инҷо чун мебинед ҳарфҳои тоҷикӣ қарор дорад. Метавонед шрифтро аз обычный текст ба мисол Times New Roman истифода кунед, чун аз асоси текст мо аз Times New Roman истифода мекунем. Хуб, чун Times New Roman-ро интихоб кардем, шрифтҳо Times New Roman шуданд. Барои гузоштани аломат интихоб мекунем ҳарфи лозимаро ё аломати лозима ва интихоб мекунем вставить. Ва чун дидед аломати мо ба гӯем документи мо ҳамроҳ шуд. Яъне шумо метавонед бо ин роҳ дилхоҳ мисол ана ин элементҳоро ба матни худ ҳамроҳ карданӣ бошед. Акнун барои мисол рафту шумо мехоҳед анамин ҳарфи тоҷикӣ мисол ӯи хурдро минбаъд тариқи клавиатура набор кунед. Яъне ҳар бор ба инҷо надоред ва тариқи клавиатура. Албатта шумо метавонед барои ин дароед ба сочетание клавиш ва аз инҷо бояд сочетание клавишро интихоб кунед, ки минбаъд аз клавиатура ҳамун клавишҳоро пахш кунед, он ҳарф бирояд. Барои мисол ман интихоб мекунам Alt-U. Чун ман Alt-U интихоб кардам, лекин мебарояд Alt ва Е англисӣ, чун клавиатура ин стандарт қабул шудааст. Сочетание клавиш яъне ба ҳам омадани ё худ ба ҳам омезиши клавиатураҳо бо забони ҳарфҳои англисӣ қабул шудааст. Ва ҳангоме ки шумо сочетание клавиш инҷо команда медиҳед, ҳатман ба назар гиред, ки ин сочетание клавиш ки шумо ба ҳоло мегузоред набояд ба дигар команда банд бошад. Мисол Ctrl+S ё ин ки Shift F12 набошад, ки дигар гӯем функсия вайрон шуда мумкин. Барои ҳамон мо интихоб кардем аз Alt, чун ба Alt ва ҳарф сочетание кам аст. Яъне интихоб кардем, гуфтем назначить, текущее сочетание шуд, гуфтем закрыть ва минбаъд акнун мо чун аз Alt ва Уи русӣ навиштем, мебарад ҳарфи У.
баръакси ӯ. хуб, агар мо анакнун хоҳем ки ин корамонро, яъне ҳарфи ӯро аз нав ба сочетании клавиш даромада, метавонем ин сочетаниеро чикор кунем? Удалит кунем, ки дигар минбаъд ба мо кор наояд. Рафт агар кор наояд. Закрит кардем ва чун минбаъд пахш мекунем, дигар функсия кор намекунад. Хуб, ин буд камакак маълумот оиди гузоштани символҳое ки дар клавиатура вуҷуд надорад.